ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ 01, мардуми дурайватан, шахсиятое ки доимо Саудо ТВ-ра тамошо мекунед. Ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошен, баъдан хонаобод. Имрӯз чандумаем? Хоб, карочи имрӯз 4 сентябри соли 2025 сол. Навори хонаҳои фурӯшӣ 11 ёки 12 дона хона ҳастай пешкаштон мекунем. Якта замини фурӯшӣ арзон ҳастай ки баъри шумо пешкаш мекунем бачаҳо. барои реклама рақамҳои мад дар рӯи экрани шумо. Хона, замин, мошин, квартира чизе боша, ҳамин чизе ки барои эълон боша, мо реклама мекунем, фурӯшда мегзорем бачаҳо азиз. дар видео лайк монен, дар канали мо подписатсия кунен, дута Саудо ТВ ки ҳардуша хидмат бачаҳо азиз. баъдан комментария кунен, аз куҷо, чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж хона, замин дар кортунай нависен таги комментария. Худо хоҳад аз рӯи комментҳо навор мекунем, видеора сар мекунем бачаҳо. бародарое ки дар Московский област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд, прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир Акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшии равонкардагӣ. квартира бо тамоми дараҷаи олӣ, бо тамоми санъатш. туша бинен чӣ хел зор. дуҳуҷрага квартира равон кардан ки дар 6 этаж масоҳати 50 квадратный метр. анаи квартира дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград фабрикада қарор дорад. хона дар лаби роҳи Калон, наздикии садиқу мактабу боғчаву коллеҷу поликлиникаву ва дигар бозору мағоза аптекаҳода қарор дорад. ҳамин доми лаби роҳе бачаҳо азиз. ҳамин маршрути 41, 45, 48 таги дом меравад бачаҳо азиз. хоб, аз таги дом мегзарам. тамоми шароитҳои зиндагиро муҳайё кардагиан. лифт дорад, тирезаҳоро нигоҳ кунед, кадом тараф мақсад роҳа нигоҳ мекунанд. хоб, адрес ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, фабрика, шаҳри Душанбе. нарх боша 385 000 сум. хеле нархҳо камай. Акада сум дар кор 385 000 бо тамоми санъаташ 50 квадратный метр бачаҳо. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшии равонкардагӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки бо якта времянка дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабузи Ганҷреза қарор дорад. масоҳати замини, яъне ки ҳамин Ҳисор 3 сотиха ташкил метиҳад. одамои серьёзни, нафаре ки аз Уртабуз хоҳиш кардем ки замин набур кунем, ҳамин апашкада сум дар кораи занг занен. як бадбахти ахмақ ҳастае ки ахири рақамош 091 ам хеле корочи. шумо да занг мезана, мақсад мега ки мо хонаи шуморо мехарем, заминтонро мехарем. бовар накунен, як одами калонсола оғоз шай, одамое ки аз мо реклама мехарен. ҳар кас да бовар карда сум натен. оиди замин 60 000 ҳамроҳи соҳибмо масъала кунед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бачаҳо азиз. дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Арбоб Хотун. ҳамин як гапа мегӯм, як одам бромагиай, як одами бадбахти ахмақ бачаҳо азиз, дағалам шава. ҳамин овози калонсолайда, ахири рақамош 91 ам хеле як ватсапшон. зангтон мезана, нафаре ки аз мо реклама мехарем, мега ки мо мехарем. заминдори квартира чизе боша ба нархи худаш мега. умуман пас намекунад ки мақсад дар боваритон будорояд. бовар накунем бачаҳо, хеле ифлосои худонотарса, мақсад бовар накунен. ҳамин апашка ки намисол хонаша навор кесам, шояд ҳамин да занг занада, боваршо накунем бачаҳо азиз. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Арбоб Хотун, политехникум. дуюм этажда қарор дорад. обсвет доимӣ, духонагаи 57-58 квадратный метр. ҳуҷҷатҳо 100% ҳастаи. ватсапшон ахираш 0606 метонен боз худтон маълумоти бештарша бигиред. нархи ҳамин квартира бачаҳо азиз ки дар дуюм этаж қарор дорад, духонагаи 57-58 квадратай
550,000 сомонӣ мегӯяд. одамои серьёзи занг бизанед 550,000 сум боз як чи нимчи арзон карда мешавад. марҳамат муроҷиат бикунед бачаи азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, Жилмасив, Каратегинский территорияда қарор дорад. чорхонагаҳи 2 сотих замин маслиҳат дорад бачаи азиз. хоб ҳуҷраҳо ҳар кадомаш 3 ба 4 метрӣ, 3 ба 4, 4 ба 3, 3 ба 4 бо таҷҳизоти зарурӣ ва шароити зарурӣ муҳайё шудагиай нашод нарх муомила дорад. харидори серьёзни ҳақиқӣ занг занад, маблағ лозим шудагиай мега ба ҳам хотир савдош мекунем. 2 ҳаммом, 1 ҳоҷатхона, хоб 4 дар хона, 2 сотих замин, нарх 430,000 сомонӣ. одамое ки дар 430,000 аз Жилмасив хона харен, ина марама рақамҳои соҳибин рақамҳои дастӣ ба ҳасаб мегзорем. аз номи Саудо ТВ ба дили пир занг занем бачаи азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира 12 этажа 41 квадратный метр, Сино 2, Зарнисор дар шаҳри Душанбе қарор дорад. анаи квартира не ки просто зури бад ғалтид адресоша хушрӯшкунем мо чӣ мегем оиди квартира. квартираи фурӯшӣ срочно дар Зарнисор таксиҳои ҳисору Шаҳринав Регар назди ему кабинет поликлиникаи 14 ва хоб дуюм блок 12 этажа доми Бексабур, доми Мастерок бе чизу чорааш савдо мешавад. документҳо шартномавӣ техпаспорт дорад. 2 сол пас тайёр мешавад мегӯяд бачаи азиз. лифтош кор мекунад 100%. ҳай соҳибмулк қай кадагӣ бачаи азиз. дуҳуҷрагаи 41 квадратный метр, нархи квартира 340,000 сомонӣ. занг занен бачаҳо муомила кунен. доми Мастерок хушрӯ гӯш кунен, баъдан занг занен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳолати коробка қарор дорад бачаи азиз. як ҳуҷрага квартира 6 этаж ки масоҳати 48 квадратный метр, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе қарор дорад. срочно хоб бино ба анҷом расида шудагия мега дар наздикии бозор, мактаб, ҷои беҳтарин фурӯшӣ хона. илтимос одамои серьёзни занг занен. кредит мегирифтагиҳо занг назанед, нороҳат накунед, фақат ба пули нақд мега савдо мешавад. як ҳуҷрагаи калони 48 квадратный метр, ҳолати коробка, нархи соз бачаҳо 235,000 сомонӣ. лайкҳоро монен, дар канал обуна шен, хонаҳотона видео карда роӣ кунен. ҳар касда бовар накунен, дар номтон ҷоном бачаи азиз. ҳар рӯза аз навор яъне ки аз видеоҳомон мардума фиреб кистанд. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Испечак дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Испечак меган ҳамҷа қарор дорад. хоб тарафи масҷиди Меҳкалон, аз роҳи Калон 1,5 километр. хона ремонти пешина. бо диққат гӯш кунен Саудо ТВ чӣ мега. хона дар Адир ҷойгир астаи нашод нархаш бо арзон мешавад. 6 сотих заминая 3 дар хона дорад. Испечак Душанбе. нархи ҳамин хонара ҳамин ҳолат ин ҳамин састани яъне ки дидесен ремонтҳои пешина ҳай не ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. одамое ки ҳамун тарафҳо хонахар ҳастен нархша мега 370,000 мегем. 370,000 сомонӣ боз як чинимчи арзон мешавад. фикротона комментария кунед бачаҳо азиз. фикротона комментария кунед. аз куҷо то чанд ва чанд квадрат, чанд сотих, чанд хонага дар корай таги комментда нависед. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки коттеҷа бинен, коттеҷа 2 этажа ҳай не ки нархи зурайда охи гӯш кунед, ман мегӯм баъдан нархша мегӯм бачаҳо азиз. дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 2 сотих замин, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад. фурӯшӣ дар Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор будааст. тарафҳои Гипразен фикр мекунам ҷой. маҳаллаи Пахтакор наздик ба балниса, наздик ба мактаб, наздик ба маршруткаҳо 56 ва 45, свет доимӣ, об, качалка қатъия бачаи азиз.
нархи катеш 600,000 сомонӣ як чинимчи арзон мешавад. Ина марҳамат дӯстон, худтон бо муомила кунед. ҳамин Саудо ТВ қабул мекунам, фақат эълон карданай. фикр накунед ки хонаҳои мо ая Саудо ТВ худаш қимат мегузорад. ин хел не бачаҳо. рӯӣ мекунанд, мо набор мекунем. Ягон риэлтор нестем, пешсаро нестем, фақат реклама мекунем. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки анами хона гирдаш маҳкам 2 сотих замин масоҳат дорад. дорои 3 дар хона 2 сотих замин. барои агарот камтар ҷо мондан стяжка накарданд. инаи ҳолат дохили хонаҳо ҳамин ҳолат. маҳаллаи Шайнак, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. аз ҳамин ноҳияи Фирдавсӣ бовар кунед, ҳар як навор монда бисёртар аз Фирдавсиай. хеле ки ҳастае ноҳияи Сино, Исмоили Сомонӣ, Шоҳмансур ҳастанд ки чен ва ёш ҳамин ноҳияда бисёртар қабул мекунем. ноҳияи Рӯдакӣ ҳам зиёдтар мақсад. хуб, нашоти нархш 580,000. ҳуҷҷат техпаспорт кардагӣ, 2 сотих замин, 3 дар хона, як баня даруна ҳастай, кухни дора, падвал ҳастай тагш, зал дорад. харидори серьёз нида 580,000 боз савдо мешавад. 2 сотих, 3 ҳуҷра. ин ҳамин ҳолат марҳамат худтон бо пурсон бошед. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага квартира 14 этаж, 60 квадратный метр дар Зарнисорай, дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. хона мега дар доми Мастерок. доми Мастерок оста бигем. доми Мастерок, маҳаллаи Зарнисор об дора, свет дора, лифт кор мекуна. ҳамиш проблема бисёр дане ки лифт кор мекуна, мега соҳибмулк. ҳамаш 100% срочно фурӯхта мешавад. иборат аз 60 квадратный метр мебошад. 14 этаж, 3 ҳуҷрага бо чизу чорааш. хонахаро алё кунед. рақамҳои WhatsApp 2290 ахираш метавонед ба дили пир муроҷиат кунед. ба дили пир муомила мекунанд, ба дили пир савдои соз мекунанд. 480,000 сомонӣ, 60 квадрат, 3 комната, 14 этаж. муомила кунед бачаҳо. аз думи мо гап занед, иншоалло бояд ченҷи муомилаи созтар бо мекунанд. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад, бародари азиз. як ҳуҷрага квартира дар 3 этаж, масоҳати 60 квадратный метр. Исмоили Сомонӣ давё бача. анаи ноҳияда нарх наво камтар қиматтаракай. ваданасос Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе. наздики донишгоҳи Аграрӣ, наздик ба донишгоҳи Садриддин Айнӣ. пединститут аст ки дӯстон ҳамуҷа қарор дорад. корҳои падез рафта истодааст. отоплениё уже гузарондагиай арзон намешавад. фақат ки бачаҳо серьёзниё занг занед. коробкаай 60 квадратный метр, коробка 554,000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp-шон 34 ахири рақамҳои соҳибмулк. метавонед муроҷиат бикунед. мега ки арзон намешавад. 554,000 сомонӣ. ин ҳамин дом да хонаи мо дар 3 этажаш қарор дорад бача. мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира 1 этаж, 32 квадратный метр дар ноҳияи Сино, дар шаҳри Душанбе қарор дорад бача азиз. фурӯшӣ. доми 4 этажа, хона дар 1 этаж, пушти кинотеатри Орлеон мега чӣ мега? Орлеон кай ҳамҷа қарор дорад бача азиз. нарха мега ки 439,000 сомон биген. боз як чи нимчи арзон мешавад. 32 квадрат 439,000. рақамҳои 9604 рақамҳои соҳибмулк. занг бизанед. дӯстони азиз, як бор дига мегӯм, ҳар каса бовар накунед. баъди реклами мо шояд зангтон бизана ки ман хонатан мехарам пешакӣ сумпарто. ҳар каса бовар накунед. баъдан дӯстони азиз наворда лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. хонаҳотона видео кароӣ кунед ёки сураташро рӯй кунед. рақами ма дар аввали видео мондагӣ. зинда бошед. ҳароқати моро тамошо кунед. лайкҳоро ҳатман фаромӯш накунед бачаҳо азиз.